حاصلات فرخور هم به ورزشگاه تشریف آوردند و خیلی فعالانه مخلصی کرده ایستادند از دسته حاصلات. و ببینید که چگونه فرصتی خوب پیدا می شود. لیگ ضربه رو با طور ضروری باز هم فوتبالبازی دسته کوکتوش باز هم در نزدیک توپ این فوتبالباز پرتافت دوم باره او رو میبینیم امکانیت و دروازه‌بان این وضعیت رو برمیگرداند. امکانیت نوبتی برای ادامه دادن حمله. موسی فاروق شانسی بسیار خوبی رو پیدا میکند. توپ رو قبول کرد. این لیگنر و ضربه او باعث گل دوم شده ایستاده است. به مرکز میدان اشاره میکند داوری مرکز امیرجان خورکشف و خیلی عمالی یک عکس هجومی سره دیگر با اشتراک فوتبالبازی دسته حاصلات و چطور میبینیم در دقیقه 38 حساب 0-2 میشود. дарвоза дар хати дифоъ бошад Алекс Гямфи, Актамҷон Холбоев, Муҳаммад Камол, Наврӯз Бубоев, бозигарони хати нимҳимоя Абдулфаттоҳи Худоидодзода, Муҳаммад Саломзода, Аббос Андалепов ва Муҳсин Абдуғафуров. ҳуҷумкунандаҳо Урал Чӯриев ва Муслим Қурбонов. Сармураббии ин даста Ҳикмат Шарипов. аут ба фоидаи дастаи Регар буд ва аллакай ту ба боздар оварда мешавад. Фримпон кӯшиш мекунад ки аз 3 нафар халос шавад, аммо дар ниҳоят инҷо Гямфи ба тӯб расид ва бо як зарба тӯбро аз майдон берун кард. довари асосии бозии имрӯза дар бозии дастаҳои Кӯктош Регар Тадаз ин Наврӯз Воҳидов аз Вахш аст. ҳуҷуми навбатии дастаи Регарро мебинем. партоба ҷаримагӯҳи Кӯктош. дастаи Кӯктош ки дар бозии аввал шикаст хӯрда буд аз рақиби дигари худ аз тими ҳосилот, дар ин бозӣ кӯшиш кард ки дар нима якуми рақобат ҳадяқал ба дарвозаи худ гол сар надиҳад ва дар навбати худ ҳамчунин якчанд ҳамлаҳо ҳам доштанд бозигарони ин даста, аммо дар умум хуб ҳолатҳои наздик ба гол аз ҷониби бозигарони Кӯктош дар қисми аввал қариб ки ба миён оварда нашуд, ба ҷуз аз чанд зарбае ки ҷониби дарвозаи Иброҳим Исмоилов зада шуд ва дарвозабон он ҳолатҳоро ба осонӣ бартараф кард. аммо дастаи Регар Тадаз нисбатан имкониятҳои зиёдтар дошт, махсусан ҳолати 1-1 бо дарвозабон ба миён омадани Квад ва Фримпонг, ҳамлагари ин тим ки ӯ қариб буд аллакай ҳисобро дар 10 дақиқаи оғози рақобат мекушод ва баъдан Хуршед Тимур Ҷураев фурсат дошт, Шараф Солиев зарба зад, чанд бозигари дигар талош карданд, вале ниҳоят қисми аввал бидуни гол ҷамъбаст шуд, аммо бо бартарии дастаи Регар Тадаз аз рӯи дигар оморҳо ва нишондодҳо. ҳоло акнун дар қисми дуюм мебинем ки дастаҳо чӣ гуна бозӣ мекунанд. махсусан дастаи Кӯктош ба пирӯзӣ бештар ниёз дорад, чунки ин даста ҳанӯз дар чемпионати мамлакат имтиёз ба даст наовардааст, ҳарчанд ин танҳо бозии даври дуюми лигаи олии кишвар низ бошад. бо ту бозигарони Регар Тадаз қарор доранд. Ёхубҷон Ахмедов тӯбро дар ихтиёри тимаш нигоҳ дошта тавонист. Шерзод на он қадар паси хуб дар иҷрои ӯ, вале ба ҳар ҳол бозам тӯб дар ихтиёри бозигарони Регар боқӣ мемонад. Қурбонов ту охир мубориза бурд ва ҳоло тӯбро мегиранд бозигарони Кӯктош, аммо Урал Чӯриев иштибоҳ кард ва тӯбро аз худ дуртар сар дод. Фримпонг фоидаи бозиро вайрон мекунад ӯ, чиз маълум буд. муқобили Наврӯз Бубоев боз як фоидаи вайронкунии дигар. ҳоло мо саҳнаи такрорро мебинем. бале инҷо бо даст бештар амал кард ҳамлагари тими Регар Тадаз ва ин албатта амалҳои ғайри варзишӣ буд. Андалипов на тӯбро мегузорад барои Муҳаммад Камол. Саломзода паси ӯ мегузорад ва ҳуҷуми дастаи Кӯктош метавонад хеле хавфнок бошад. аллакай дар ҷаримагӯҳ тӯб қарор дорад. паси навбатӣ Абдулфаттоҳ Худоидодзода хато буд ва ҳуҷуми ҷавобии дастаи Регар Тадазро мебинем ки бо суръати баланд идома дорад. Феумба паси ӯ ба канор. Шерзод Маҳмадиев имкон дорад, ӯ зарба мезанад ҷониби дарвозаи Готсан, аммо Квай Готсан
тубро гирифт. Дар нимаи аввал ҳамин дарвозабон хеле фаъол буд. Ба ҷуз аз як вазъияте ки Фримпонг тубро аз болои сари ӯ гузаронида тавонист ва дифоъгар тубро аз назди хати дарвоза берун кард, дигар дар ҳама вазъият ӯ беиштибоҳ бозӣ мекард. рақобат дар марказ. то баъди расиш ба Силбек Темиров аз майдон берун шуд. Қурбонов Субартиб Абдулфаттоҳ то охир мубориза бурд, аммо тубро аз даст дод дар ниҳоят. Фримпонг нафаро фиреб медиҳад. Солеев бошад ҳатто натавони субро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дорад ва довар ишора мекунад ки туп баъди расиш ба пӯи ӯ аз майдон берун шудааст. дастаи Регарта Даз яке аз он 5 дастаҳое аст, дӯстони азиз, ки дар даври аввал пирӯзӣ ба даст овард дар чемпионати мамлакат дар баробари дастаҳои ҳосилот, Истиқлол, Хуҷанд ва инҷо ҳуҷуми навбати дастаи Куктош оғоз мегардад. Ба ин вазъият таваҷҷӯҳ кунем. Аббос Андалибов тубро аз як нафар гузаронд, пасиюб ба марказ, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. Дар ин миён яке аз бозингарони дастаи Регарта Даз осеб мебинад. бармехезад ӯ, ин Шерзод Маҳмадиев аст. боло Урал Чориев омодааст ки тубро аз аут ба бозӣ дарорад. Урал Чориев низ ҳоло ба кӯмаки духтурон ниёз дорад. Инҷо мо дар навор мебинем ин чизро. бархурдҳо махсусан дар қисми аввал хеле зиёд буданд ва ҳоло дар 10 дақиқаи оғози қисми дуюм ин чиз нисбатан камтар дида мешавад. акнун рақобат идома меёбад ва дарвозабони Регарта Даз Иброҳим Исмоилов тубро ба бозӣ медарорад. Ахмедов, Аббос Андалибов ба ӯ фишор овард. ҳоло тубро мегиранд бозингарони дастаи Куктош. инҷо бисёр як бархурди сахт буд аз ҷониби Феума, аммо довар иҷоза медиҳад ки бозӣ идома биёбад. яъне қоидаи бозӣ вайрон нашудааст дар он ҳолат бар муқобили Муҳсин Абдуғафоров ва дар ҷавоб акнун Регар ба ҳуҷум мегузарад. фарто ба дохили ҷаримагоҳ Шараф Солеев тубро гирифта метавонад дар ин вазъият. пасиёб ақиб иштибоҳ буд ин пас ва Саломзода тубро аз майдон берун кард. рақобат идома меёбад. фурсат барои задани зарба, аммо на он қадар зарбаи сахт буд аз ҷониби Шерзод Маҳмадиев. хуб, дар даври аввал дастаи Регарта Даз дар бозии гузаштааш бар муқобили дастаи Вахш бозӣ кард ва дар он рақобат ҳам қисми якуми дидор бегол гузашта буд. аммо дар нимаи дуюми майдондорӣ дастаи Регарта Даз муваффақ шуд ба задани гол. махсусан дар дақиқаи 5-ум голи аввалро Шерзод Маҳмадиев зад ва баъдан дар дақиқаи 61-ум Фримпонг ҳамлагари ин даста ба задани голи дуюми дастаи Регарта Даз ёфт ва
бо ҳисоби 2-0 ниҳоят даста пирӯзӣ ба даст овард. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Шараф Солиев Абусандалиевро аз пой меафтонад. бале расиши хеле сахтам буд. Чориев паси ба марказ, аммо топ то ба Қурбонов намеравад. ҳоло Саломзода рақобат мекунад. иштибоҳи Фримпонг. Қурбонов паси ба канор, дифогар ба ҳуҷум меояд. ҳоло Наврӯз Бобоев партоби ӯ ба ҷаримагоҳ. Абдулфаттоҳи Худоидодзода дар ин вазъият ба топ расиданаш хеле мушкил. ҳуҷуми навбатии Регартад аст. Шерзод Маҳмадиев паси ба Ахмедов. партоб ба дохили ҷаримагоҳ. имкон ҳаст барои Хуршед Тимур Ҷураев. Фирсолиу ва туп аз паҳлӯи дарвоза гузашт. то охир Готсон кӯшиш кард ва халал расонд ба Хуршед Тимур Ҷураев. саҳнаи такрорро мебинем. ҳолати офсайд набуд. пас аз канор бисёр ҳам хуб буд ва умуман дар ин вазъият нақши асосиро дарвозабон бозид. вагарна барои Ҷураев фурсат ба миён меомад ки ӯ тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад, баъдан ҳолати пас доданро биҷӯяд. шояд пас аз дақиқаи 60-уми рақобат мо аллакай тағйиротҳоро дар ҳайатҳои дастаҳо бубинем, махсусан дар ҳайати дастаи Куктош. ҳарчанд дар ҳайати эҳтиётии ин даста бозингарон шуморашон нисбат ба дастаи Регартад аз камтар ҳастанд, вале сармураббии тим Ҳикмат Шарипов метавонад ки якчанд нафарро иваз кунад ва мо медонем ки вобаста ба вазъи дастаи Куктош ҳоло боз як қатор бозингарони дигаре ҳастанд ки ҳанӯз ё ҳуҷҷатгузории онҳо ё пурра омода набуданашон аз лиҳози физикӣ ба бозӣ сабаб шуд ки дар ҳайати дастаи Куктош барои бозӣ имрӯза шомил нагарданд. инҷо қоидаи бозӣ байрон мешавад бар муқобили Хуршед Тимур Ҷураев. бале расиш аз пушт аз ҷониби Муҳаммад Камол буд, дифогари шумораи 20 дастаи Куктош. ва акнун вазъияти стандартӣ барои Регартад аст. Коэ Готсон ва ҳамдастаҳои омодагӣ мегиранд барои бартараф кардани ин ҳолат. Шараф Солеев ва як бозингари дигар дар назди тӯб қарор доранд. Фирӯз Бобиев аст ин бозингари рақами 10. Шарафҷон Солеев, Фирсолиу ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳолати чӣ гуна хуб барои Бахтиёр Қаландаров, аммо капитани дастаи Регар аз ин имконият истифода набурд. саҳнаи такрорро мебинем. ӯ тамоман озод буд, ягон нафар ба ӯ фишор намеовард ва агар ҳатто тасмим мегирифт ки тӯбро қабул кунад, баъдан тасмим бигирад барои задани зарба, фурсат пайдо мекард. хуб, дар ҳайати эҳтиётии дастаи Куктош имрӯз дарвозабони эҳтиётӣ ин Равшан Содиров аст ва дар хатти дифоъ танҳо як бозингар дорад, ин Таврези Азимзода ва ним ҳимоятгарон Меҳроб Асоев, Исмоил Алимардонов, Шарифҷони Мансур бошад. ягона ҳуҷумкунандаи захиравии дастаи Куктош ба ҳисоб меравад. ҳамлаи навбатии Регарро мебинем. бартараф шуд ин ҳуҷум ҳам ва дар ҳамин вазъият паси Темиров на он қадар мувофиқ буд барои ҳамлагарон, махсусан барои Фримпонг. Фирӯз Бобиев қариб буд ки қоидаи бозиро вайрон мекард ва ҳоло ба ҳуҷум мегузорад дастаи Куктош. аут. бозингари шумораи 5 тӯбро зада аз майдон берун кард Қосим Осуман.
фато паси ба канор ҳолати офсайд набуд парто ба дохили ҷаримагоҳи Регар Абдуғафоров тӯбро аз даст дод иштибоҳи навбати Саломзода ва Фримпонг метавонад ҳамлаи дасташро идома бидиҳад. Хуршед Тимур Ҷураев дар назди хати ҷарима гол зарбаи ӯ Квая Готсон наҷот медиҳад аз голи эҳтимолӣ дастаи Куктошро ва Ҷураев ҳам метавонист пас бидиҳад дар ҳамон вазъият, аммо ӯ тасмим гирифт ки зарба бизанад ва нахустин фурсати хуби худро аз даст дод. ҳоло бошад қоидаи бозӣ бар муқобили Абдуғафоров вайрон мешавад дар қисмати майдони Регар Тадаз. мо саҳнаи такрорро мебинем. Дигар бора бубинед Фримпонг чӣ гуна паси хуб дод ба Хуршед Тимур Ҷураев. рости дастони Квая Готсон зарба зад Ҷураев. ҳоло вазъияти стандартӣ барои Куктош. Саломзода паси ба марказ Андалибов пас ба Ақиб вазъияти эҳтиётии дастаи Куктош бозингар омода мешавад барои ба майдон омадан. ин Шарифҷони Мансур аст ҳамлагар. бисёр ҳаракати хуби Абдуғафоровро мо мебинем. маҳз тӯбро дигар бора Чориев ба самти ӯ баргардодан хост, аммо муваффақ нашуд. Феомба Шараф Солиев аз пой меафтад ин бозингар ва қоидаи бозиро Шараф Солиев вайрон кардааст. ҳоло мо навори такрориро интизор мешавем ки чӣ шуд, чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ҳоле ки Шараф Солиев аз пой афтид. ин лаҳза тағйирот ворид мегардад дар ҳайати тими Куктош. аз бозии Муслим Қурбонов ҳамлагар таҳти шумораи 19 гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Шарифҷони Мансур футболбози шумораи 14 ба рақобат мебарояд. акнун саҳнаи такрорро мебинем. фикр мекунам ҳамон расиши аввалро ҳамчунин бо даст бозӣ кардааст дар ин вазъият. агар хато накунам Шараф Солиев онро ба инобат гирифт довар. Саломзода ин дафъа иштибоҳ кард. муқобили шумораи 7 Регар Тадаз Бахтиёр Қаландаров Чориев. ҳоло ба ҳуҷум баромадани Шарифҷони Мансур мебинем ки чӣ гуна дар хати ҳамлаи дастаи Куктош бозӣ иваз хоҳад гашт. офсайд. кӯмакдовар ишора мекунад ба довари марказӣ ки ҳолати офсайд аст ва Наврӯз Воҳидов довари асосии бозӣ низ садои шаки худро баланд кард. баъди аз бозӣ гирифтани Муслим Қурбонов ва Шарифҷони Мансур ба майдон баромаданаш акнун мо ҳоло дида истодаем ки каме пештар мегузарад дар ин вазъият Муҳсин Абдуғафоров ва ба нақши ҳамлагари асосӣ мебарояд ӯ. Шарифҷони Мансур бошад каме ақибтар аз ин футболбоз ҳоло дар майдон бозӣ карда истодааст. аз ҷониби сармураббии дастаи Регар Тадаз, аз ҷониби Зайниддин Раҳимов мебинем ки чӣ пешниҳод мешавад, чӣ тағйироте мешавад ва дар кадом мавқеъ ӯ асосан бозингар иваз мекунад. Чориев тӯб дар ихтиёри бозингарони Куктош. Шарифҷони Мансур натавонист тӯбро аз Бахтиёр Қаландаров гузаронад. ҳисоби Феомба ба канор. Солеев Хуршед Тимур Ҷураев паси ӯ ба Шараф Солеев ва аут ба фоидаи Регар.
ҳанӯз онҳое ки аз ҳайати эҳтиётӣ регарта даст бояд ба майдон бароянд, тамрин мекунанд ва шояд мо пас аз чанд лаҳзаи дигар акнун тағйироти нахустро бубинем. Бале, бозингари ҳайати эҳтиётӣ омодагӣ мегирад барои ба майдон баромадан. Абдуғафоров Чориев натавонист ҳаракатро идома дода, шояд ба он хотир буд ки ӯ дар ҳолати офсайд буд. паси Абдуғафоров низ на он қадар паси мувофиқ буд барои Чориев. Ахмедов, Ҷураев, Фримпон, Шараф Солиевро аз пой меафтонанд ва на мазарат ин Шараф Солиев набуд, балки Маҳмадиев буд ва муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. Аз ҳайати эҳтиётии тими Регарта даст бозингар омода шуда лакай ва ин дифоъгар аст сатҳи шумораи 17 Ҳоҷиакбар Узоқов. мухлисони дастаи Регарта даст ки дар варзишгоҳ ҳузур доранд ҳоло голро интизоранд аз дастаи худ. нофаҳмиҳо дар ҷаримагоҳи Кӯктош зиёдтар мешаванд ва Наврӯз Воҳидов довари асосии бозӣ низ маҷбур мешавад ки футболбозонро бифаҳмонад ки онҳо аз рӯи қоида бояд амал кунанд. Фирӯз Бобиев партобиё ба ҷаримагоҳ, фурсат дорад задани зарба ва чунин як фурсати хуби дигарро бозам бозингарони Регар аз даст медиҳанд. ин дафъа ҳимоятгар Қосим Усуман муваффақ нашуд дар задани зарба. акнун тағйирот. бозингари рақами 10 Фирӯз Бобиев аз майдон гирифта шуд ва Ҳоҷиакбар Узоқов ба ҷои ӯ ба бозӣ мебарояд. умуман дар ҳайати эҳтиётии дастаи Регарта даст ба ҷуз аз Ҳоҷиакбар Узоқов дифоъгари дигар ин таҳти шумораи 97 Абдухолиқ Алимов аст ва дар хати нимҳимоя низ ду нафар қарор доранд. ҳоло биёед ба ин ҳамлаи дастаи Кӯктош бинигарем. Абдуғафоров инҷо тӯбро мегузорад барои Чуриев фикр мекунам. Саломзода низ албатта кӯшиш карда истода буд барои гирифтани тӯб, аммо ӯ ҳам муваффақ нашуд дар он вазъият. Шарифбек Раҳматов, Опон Ҷонсон, Диловар Ғаниев бозингарони хати нимҳимоя ҳастанд. Диловар Ғаниев албатта ҳуҷумкунанда аст. муқобили Чуриев қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Елчибек Рашидбеков, Шаҳзод Давлатов ин футболбозони дигаре ҳастанд ки дар ҳайати эҳтиётии тими Регарта даст қарор доранд. инҷо Ҳоҷиакбар Узоқов ба майдон баромадан замон қоидаи бозиро вайрон мекунад ва як вазъияти хавфнокеро барои дастаи рақиб ба миён меорад. Муҳаммад Саломзода партоби ӯ ба ҷаримагоҳи Регарта даст. дарозабон Иброҳим Исмоилов тӯбро гирифт. Фримпон Феумба пасиҳо ба канор. Ахмедов
партов ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Куктош ва зарба дар аввалин расиш аз ҷониби Кватво Фримпонг. бозигарони дастаи Регар хуб кӯшиш карда истоданд. аммо ҳанӯз бенатиҷа. тамоми ҳаракатҳои онҳо ҳанӯз бенатиҷа аст. тими Куктош бошад дар даври аввал бар муқобили дастаи Ҳосилот бозӣ карда буд ва ин бозии сафарӣ барои дастаи Куктош маҳсуб мешуд ки онҷо ҳам ҳисоби 2-0 ба қайд гирифта шуд ва Куктош бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд аз дастаи Ҳосилот ва бидуни имтиёз даври аввалро ҷамъбаст карда ин даста. рақобат дар марказ ва бо хоҷа байрон кунӣ ин рақобат ба поён мерасад. дақиқаи 73 бозии идома дорад. ҳисоб ҳанӯз кушода нашудааст. барои дастаи Куктош агар дар ин бозӣ ҳам имтиёз ба даст наёрад пас кор хеле мушкил мешавад, чунки бозии даври ояндаи ин даста аз ду рақобати аввал мушкилтар ҳаст. муқобили масалан Ҳосилот бозӣ кардан то куҷо мушкилӣ дорад, муқобили Регартадаст ва муқобили Истиқлол бозӣ кардан то куҷо мушкилӣ дорад. инро бояд ки футболбозони дастаи Куктош хуб дарк кунанд. ҳоло дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Куктош дарвозабон аввалӣ шуда ба топ расид. ҳарчанд Ҷураев ҳам талош дошт. яъне дар бозии даври сеюм аллакай Куктош бояд ки муқобили қаҳрамони феълии кишвар дастаи Истиқлол бозӣ кунад. инҷо хони бозиро вайрон мекунад Муҳсин Абдуғафуров. ва оё барои ин ҳолат довар ӯро ҷазо медиҳад бо корти зард ё не? ҳоло мо мебинем. бед аввал саҳнаи такрорро бубинем. бале, дасти худро гузошт Абдуғафуров ва расиши баъдӣ хеле дарднок буд барои Бахтиёр Қаландаров. ин ки ӯ пои худро ба рӯи бозингари Регартадаст гузошт. бале, довар ҷазо медиҳад бо корти зард бозингари дастаи Куктошро, Муҳсин Абдуғафуровро ба хотири он ҳаракати дағале ки пас аз афтонидани Қаландаров дошт. Қаландаров талоши Фримпонг ва муқобили ӯ ҳам боз қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ин дафъа наздик ба ҷаримагоҳи Куктош ва ин акнун ҳолати хеле ҳам ҷиддӣ метавонад бошад аз ҷониби бозингарони Регар муқобили ҳам бозингарон ва ҳам дарвозабони Куктош. Муҳаммад Камол дифогари дастаи Куктош қоидаи бозиро вайрон кардааст дар ин вазъият. сармураббии дастаи Куктошро ҳоло мебинем ки аз ин ҳолат нигарон ҳам ҳаст. ки зарба мезанад? Шараф Солеҳов дар назди топ қарор дорад ва шояд ӯ мустақим ҷониби дарвозаи Куктош кӯшиш кунад ки зарба бизанад. ҳамчунин интизор меравад ки шояд пас видиҳад, шояд партоб кунад, шояд кадом як нақшаи дигар дошта бошанд, чунки аз канор Бахтиёр Қаландаров интизор аст ва дар мавқеи озод ҳам ҳаст ин бозингар. Шараф Солеҳов зарбаи ӯ ҷониби дарвоза рост ва топ рост ҷониби дастони Годсон меравад. дар ин даври чемпионати мамлакат дар се бозӣ якбора аз вар истифода хоҳанд кард.
фримпонг ирсоли ҳуҷумии Шараф Солеҳов ва ҳуҷуми навбатии Регар идома меёбад. Ту ба дасти Шараф Солеҳов расид. бале вале бозиҳое ки дар минтақаи суғ доир мешаванд, хуб дар он рақобатҳо асосан аз вар истифода мебаранд доварон. махсусан дар ин давр Хуҷанд бар муқобили ҳосилот бозӣ хоҳад кард дар варзишгоҳи 20 солагии Истиқлолият дар шаҳри Хуҷанд. Эсхата бо клуби марказии варзиши артиш бозии худро доир мекунад ва ҳамчунин дастаи Истаравшан бар муқобили Барқчӣ бозӣ хоҳад кард. дар ин се рақобат аз вар истифода мебаранд доварон ва ин воқеан як таъсири хеле хуб метавонад ба рафти мусобиқа бирасонад ки дар се бозӣ як давр аллакай аз системаи вар истифода мебаранд. уман дар баробари бозии дастаҳои Куктошу Регар Тадас ҳоло бозии дигар байни дастаҳои Хуҷанд ва Ҳосилот идома дорад. дар ин миён ҳамчунин Фардо Вахш бо Истиқлол бозӣ мекунад, Эсхата бо клуби марказии варзиши Артиш бозӣ хоҳад кард, Равшан бо Панҷшер аллакай рӯзи 14 ва Истаравшан бо Барқчӣ. ҳамлаи навбатиро мебинем аз ҷониби дастаи Куктош ки Чориев онро кӯшиш дорад идома бидиҳад, аммо муқобили дифогари Канури Ахмедов Чориев муваффақ нашуд ва тӯб аз майдон берун карда шуд аз тарафи Юқубҷон Ахмедов. дар чанд вақти охир акнун аввалин зарбаи кунҷӣ барои дастаи Куктош ба миён меояд. Урал Чориев аз кунҷи майдон омода аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. зарбаи ӯ дарвозабон ба пеш омад, Иброҳим Исмоилов ва ин ҳолатро бартараф кард. тӯб дар ихтиёри бозингарони Куктош боқӣ мемонад. Чориев паси ӯ Худоидодзода пас ба Ахиб Аббос Андалибов. бозингарони Регар Тадас пурра дар хати дифоъ ҳастанд. аут ба нафи Куктош. Чориев паси ӯ бозигузориҳои футболбозони Куктош Абдуфаттоҳи Худоидодзодаро аз по меафтонад. Феумба, вале ин ҳолат аз рӯи қоидаи футбол буд. акнун дарҳол Регар Тадас ба ҳуҷуми ҷавобӣ хоҳад рафт. Ҷураев пас медиҳад ба марказ. қоидаи бозӣ вайрон шуд бар муқобили бозингари шумораи 44. Абдуфаттоҳи Худоидодзода инҷо қоидаи бозиро вайрон кардааст. Юқубҷон Ахмедов, Феумба, Шараф Солеҳов. ҳуҷуми навбатии Регар Тадас бенатиҷа ба анҷом расид. акнун Зайниддин Раҳимов аз ҳайати эҳтиётии дастаи худ ду нафарро омода кард ҳоло барои ба майдон омадан. Солеҳов кӯшиш мекунад ки ҳамларо идома бидиҳад. Муҳаммад Камол истод ва тӯбро аз майдон берун намуд. дақиқаи 80 бозӣ идома дорад. дӯстони азиз, бозии дастаҳои Куктошу Регар ҳанӯз бидуни гол идома меёбад ва як вазъияти тоҷӯи хавфнок дар пеши дарвозаи Куае Голдсон, аммо тӯб аз майдон берун карда шуд дар ниҳоят. Юқубҷон Ахмедов паси ӯ аз аут. аут ба фоидаи Куктош. 10 дақиқа дигар то поёни вақти асосии бозии даври дуюми чемпионати мамлакат байни дастаҳои Куктош ва Регар Тадас ва ҳоло бозингарони ҳайати эҳтиётии тими Регарро мебинем ки омодаанд барои ба майдон баромадан. махсусан ҳоло таҳти шумораи 14 Шарифбек Раҳматов ба бозӣ хоҳад омад, яке аз футболбозони ҷавон ва бо маҳорати тими Регар. ва ҳамчунин бозингар дигар таҳти шумораи 34 Опонг Ҷонсон вориди рақобат мешавад.
خورشید تیمور جوراєв رقم 70 از میدان گرفته شد و با جای شریفبek رحمتов رقم 14 با میدان اومد و تغییرات دیوم رو میبینیم که کی رو از بازی میگیرد. فریمپونگ ترک میدان میکند. بازیگر رقم 9 و با جای او رقم 34 وارد بازی میشود اوپونگ جونسون. اکنون در این بازی نخستین تلاش‌های جونسون رو ما می‌بینیم. بازیگری که در چمپیونات پرتغال یک زمان بازی کرده است در هیئت تیم براگا. 6 ماه اخیر او البته از فوتبال رسما کنار بود ولی به هر حال در بازی‌های غیر رسمی بازی می‌کرد. اما فکر میکنم برای او وقت در کار است تا اینکه هم مطابق شود با چمپیونات ما و هم حالت بازی خود را پورا برقرار کند. جونسون نتوانست او را در میدان نگه دارد. این بازیگر تصویر گرفته است در دوری آینده بر مقابل تیم خوجند بازی خود را دایر خواهد کرد. رقابت ادامه می‌یابد در قسمت میدان کوکتوش و دو تغییرات دیگر از جانب سرمربی دسته کوکتوش حکمت شریفov وارد کرده می‌شود. بازیگر شماره 9 باید ترک میدان کند. عبدالفتاح خدایدادزاده و با جای او تحت شماره 21 اسماعیل علی مردانوف با میدان میبراید. بازیگر دیگر رقم 18 است که آمادگی گرفته است برای با بازی آمدن. این مهراب اسایف میباشد و عباس اندلیبوف را اگر خطا نکنم از میدان گرفتن. بله عباس اندلیبوف تحت رقم 8 میدان رو ترک کرد و با جای او مهراب اسایف وارد بازی شد. حالا این بازیگرانی که نوک با میدان آمدن 7 دقیقه دیگر از وقت اساسی فرصت دارند برای کمک کردن به دسته‌های خود. شریفجانی منصور بسیار خوب حرکت کرده توانست در همان حالت و او فرصت می‌جوید برای ایصال کردن توپ به جریمه گل. نه یک نفر رو تو جای فرید داد ولی نفر دوم رو نتوانست. این کاپیتان تیم دیگر بود. عروض بوبویف حمله دستش رو ادامه دادن نتوانست. فیون با پاس به خط حمله شرف صالحov پاس باقی شریفبek رحمتov موفق نمیشود. این بازیگر هم در حمله سازمان دادن. اکنون عکس الهجومی نوبتی دسته کوکتوش رو میتوانیم ببینیم. محسن عبدالغفورov بسیار حرکت زیبایی و پاس خیلی همسری وقتی حالت افساید. حالت افساید و پس از صدای شکی دوار ضربه زدن. این علاقه مجازات دارد از پای خود. دوار جزا میدهد مهراب اسایف را بازیگری که نوک به میدان اومد. و خوب مصحنه تکرار رو هم دیدیم. اما اکنون پس از این تغییرات های اخیری حکمت شریفov گفته میتوانیم که در خط هجومی دسته کوکتوش یک کمی بازی فرق کننده رو دیدن ممکن است ولی اونجا باز هم بازی خوبی محسن عبدالغفورov اساسا سبب شد. بازیگران مرکزی و خط دفاعی دسته رگرت دست تا جای خسته به چشم میرسند. شوریف پاسیو از اوت شریفجانی منصور پاس به عقیب محمد کمال ارسال به کناری روست الکس گیامفی بازیگزاری نوبتی فوتبال بازونی کوکتوش اورال چوریف موفق میشد که توپ رو در لحظه اخیر در میدان نگه دارد. ارسال به جریمه گل و ابراهیم اسماعیلov
дарвозабони тими Регарта даст тӯбро мегирад дар ҳамин вазъият. Шерзод Маҳмадиев паси ба канор. Шерзод аз миёни 3 нафар гузаштан мехоҳад. ӯ ҳарчанд гузашта натавонист, вале тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошт. Партов ба дохили ҷаримагоҳ. Шараф Солиев интизор надошт ки тӯб ба назди ӯ меояд ва ба дасташ ҳам расид дар он вазъият. акнун як тағйироти дигар мешавад дар ҳайати дастаи Регарта даст ва таҳти шумораи 7 Шарафҷон Солиев аз майдон гирифта мешавад ва рақами 77 Элчибек Рашидбеков ба ҷои ба бозӣ мебарояд. دقیقه 87 بازی ادامه دارد. باز بیشتر از 3 دقیقه دیگر باقی میماند تا پایان وقت اساسی و هنوز حساب 0-0 است. اسماعیل علی مردانوف پرتابی او رو بختیار خلندرов برطرف کرد. شریفبек رحمتов صورت افزایی موزینگر موفق می شود که توپ رو بگیرد. جانسون از کنار آماده است برای گرفتن توپ و پاسی دقیقی او رو دیدیم و جانبی جانسون ولی این هجومی دسته رگار باز هم به نتیجه به انجام میرسد. قلندرов از پای میافتد. آفساید نبود در آغاز این حمله و عبدالغفورов نیکترش از پای افتید. از حالتی که او تلاش میکرد برای گرفتن توپ مخصوصا بعد برخورد با بختیار قلندرов کاپیتان تیم رگارتا داست. بعد از بازی گرفتن مسلم قربانوف در خط هجوم بازی محسن عبدالغفورов تا جای خیلی خوب شد و او چند دفعه فرصت به میان آورده توانست. مهراب اسویف نه اونقدر ارسال خوبی و فیومبا شریفبek رحمتов پس باقی Регарта даст гуфтем бозии даври сеюми худро рӯзи 21 апрел доир хоҳад кард ва бар муқобили Хуҷанд ин бозӣ баргузор мешавад. дастаи истиқлол бошад дар хонаи худ Куктошро қабул мекунад ва ҳар ду бозиҳо дар як рӯз баргузор мешаванд. рӯзи 21 апрел бозиҳои даври сеюм ва дар даври чаҳорум бошад. Регарта даст бо ҳосилот бозӣ мекунад. Гӯё яке аз дастаҳое ки ҳоло бо омодагӣ хеле хуб мавсимро шурӯъ кард ва ҳатто дар даври аввал Куктошро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Куктоше ки ҳанӯз то дақиқаи 89-уми бозӣ муқобили Регарта даст рақобат карда тавониста истодааст. Уралчориев харе буд ки тӯбро мегирифт аз назди пои Юқубҷон Ахмедов вале дар ниҳоят ӯ муваффақ нашуд. ва худи Куктош бошад дар даври чаҳорум бар муқобили Барқчии шаҳри Ҳисор бозӣ мекунад дар ҳамин варзишгоҳ. охирин дақиқаи вақти асосии бозӣ ҷараён дорад ва интизор мешавем ки довари чаҳорум чанд дақиқа ишора мекунад инҷо. бозӣ давом меёбад. шерзод натавонист ки сари вақт пас бидиҳад. ҷонсон паси ваза Қаландаров Шарифбек Раҳматов 5 дақиқа ба вақти асосии бозӣ зам карда мешавад. Бахтиёр Қаландаров паси Бақиев ҳоло Регарта даст бо шумораи хеле зиёд ба ҳуҷум мегузарад. ҳама бозингарон дар қисмати майдони Куктош қарор доранд. партов ба дохили ҷаримагоҳ Бахтиёр Қаландаров то охир мубориза мебарад. тӯб аз майдон берун шуд.
Зайниддин Раимов аз шогирдони худ ҳатто норозӣ ҳам ҳастанд. На, инҷо бо доварро баҳс мекунад, бо довари чаҳорум. Ва ишора карда шудааст ки Квай Готсон вақтро кашол медиҳад. Ва ин ҳарфҳои Зайниддин Раимов асос ҳам дорад. Акнун довар бо корти зар ҷазо медиҳад Квай Готсонро. яъне наъноро дорад ки Куктош аз ҳисоби мусовӣ норозӣ нест. вале онҳо метавонанд ҳатто барои пирӯзӣ мубориза баранд дар дақиқаҳои охир. Феумба, пас Бақи. Қосим Усман. Темиров. Пас Ясилбек Темиров. Бақи. ҳуҷуми навбатӣ дастаи Куктош оғоз мегардад ва Муҳсин Абдуғаффоров то охир мубориза мебарад бар муқобили Қосим Усман. Шерзод Маҳмадиев. аксул ҳуҷуми навбатӣ дастаи Регар Тадазро мебинем. Шарифбек Раҳматов тӯбро дар майдон нигаҳ медорад дар ихтиёри дастааш. бисол ба самти ҷаримагоҳи Куктош. Муҳсин Абдуғаффоров бисёр ҳам паси олӣ, вале боз ҳам офсайд, боз ҳам ҳолати офсайд. ин ҳамлагар ҳама корро дуруст анҷом медиҳад, аммо ҳамластаҳои ӯ дар ҷои даркорӣ, дар мавқеи даркорӣ қарор намегиранд. ин аллакай дуюмин ҳолате буд ки метавонистанд бозингарони Куктош бо истифода аз имкониятҳое ки Муҳсин Абдуғаффоров ба миён овардааст ба ҳуҷум раванд, ҳатто ба ҳуҷуме ки ниҳояти он гол бошад. қоидаи бозӣ вайрон мегардад дар маркази майдон. муқобили Бахтиёр Қаландаров. бозингарони Регар Тадаз дарҳол ба ҳамла рафтан мехоҳанд. Жагвар Узоқов аз канор ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ зарба ва расиши дифоъгар сабаб шуд ки тӯб самти ҳаракаташро тағйир бидиҳад. вагарна барои Квай Готсон як вазъияти хеле хавфнок ва ҳатто мушкилтар аз он ки ӯ баргардонад тӯбро ба миён омада метавонист. Ахтамҷон Холбоев ин ҳолатро бартараф кард ва зарбаи кунҷӣ акнун ба миён меояд. биёед саҳнаи такрорро мо бибинем дигар бора. каме бештар аз 1 дақиқа фурсат боқӣ мемонад. партов ба дохили ҷаримагоҳ. бартараф шуд ин ҳолат. Квай Готсон дарозабон тӯбро ба дасти худ гирифт ва офсайд ҳам будааст акнун. Готсон зарбаи ӯ. Ҷонсон барои Регар Тадаз ӯ ҳуҷум оғоз мекунад. Шерзод Маҳмадиев. муқобили Шерзод қоидаи бозӣ вайрон шуд ва ин яке аз имкониятҳои охирин дастаи Регар Тадаз буда метавонад. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз тарафи Алекс ва довар ба ӯ корти зар нишон медиҳад. бале бо даст инҷо зарба зад ба рӯи Шерзод Маҳмадиев. Алекс Гиамфи 30 сония дигар то поёни вақти илова кардаи довар ҳаст ва ин охирин шонси дастаи Регар Тадаз ба ҳисоб меравад. Шерзод Маҳмадиев партоби ӯ ба ҷаримагоҳ зарба ва тӯб дар дасти Квай Готсон. ҳолати нозук аммо дарозабон тӯбро гирифт. акнун садои штаки довар баланд мешавад. дӯстони арҷманд ва бозии даври дуюми лигаи олии мамлакат байни дастаҳои Куктош ва Регар Тадаз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бидуни гол 0-0 ба поён мерасад ва дастаҳо соҳиби як имтиёзе мегарданд. дастаи Регар Тадаз бо касби 4 имтиёз яке аз дастаҳое мешавад ки дар қисмати болои ҷадвал қарор мегирад ва тими Куктош бошад нахустин имтиёзи худро дар мавсими ҷорӣ ба даст меорад. мо гузориши мустақими хешро ба анҷом мерасонем. ман
Иномиддин Аҳмадзод бо ҷамъи ҳамкорони техникиам ин бозиро аз шаҳри Ҳисор ба таври мустақим барои шумо пешниҳод кардем. То дидорҳои дигар, сарбаланду пирӯз бошед, аз футбол дур нашавед. Хайр. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. ғизои солим асоси зиндагии солим аст. муҳимтарин ҳадафи ширкати мармарӣ таъмини аҳолӣ бо гӯшти босифату ҳалол аст. мо тамоми раванди истеҳсолиро сароғоз аз парвариш, омода намудани хӯроки серғизо, бехатарӣ, забҳи ҳалол, бастабандӣ ва дастраскунии маҳсулотро то истеъмолкунанда амалӣ намуда, занҷираи истеҳсолиро аз замин то дастурхон таъмин намуда истодаем. маҳсулоти мармарӣ нишастҳои гирди дастурхони шуморо боз ҳам гуворотар ва самимитар мегардонад.